мо қарор дорем дар фабрикаи Фаберлик. Фабрика апрели ҳамин сол ба кор даромад. ҳангоми ба завод даромадан ана ҳамин хел халату чепчикои одноразовӣ мепӯшед. 25 июн ҳамагитон шоҳид будем ки дар кушодашавиш ман иштирок доштам. Завод дар 1.5 миллиард рубл сохта шудагия ва аз 4 рият иборат аст. Дар завод танҳо химия барои хона, гел для стирки, гел барои дастушу, порошок, освежитель, кондитсионер ва дигар маҳсулотҳо истеҳсол карда мешавад. дар як сол 55 миллион баночка истеҳсол мекунанд. дар як сомонаи корияшон 40,000 баночка ва дар 8 дақиқа як баночка средства истеҳсол мешавад. бо навтарин технология ба кор монда шудагиай. чӣ хеле ки шумо дар навор мебинед, ҳама процесс бе иштироки одамо мегузарад ва одамон танҳо контрол мекунанд. серие ки шумо мебинед бо иҷозати ман баромада шуд. ирам як фахри мае ки восточная серия аст. боиси фахр аст ки як зани тоҷик метавонад ки дар чунин ҷамъиятҳои калон иштирок кунад ва ҳангоме ки маҳсулотҳои нав мебуроранд аз ҳамин ма бо иҷозат мепурсанд. пешрафтатарин компания дар мобайни СНГ, яъне ки давлатҳое ки дар гирду атрофи Москва қарор доранд, дар ҷои аввал аст ва ман фахр мекунам ки имрӯз яке аз занҳои муваффақи ширкати Фаберлик ҳастам. ва худоро шукр ки баъд аз ана ҳамин бизнесе ки ман даромадам, зиндагии худро 180 градус иваз кардам.